савол ҳукми овехтани туморе ки дар он баъзе оятҳои қуръон бошад чист ҷавоб тамоим ҷамъи тамима аст ки онро ба гардани кӯдакон ва ё калонсолон овехта мешавад ва ё онро дар хонаҳо ва ё мошинҳо гузошта мешавад ба мисли бандҳо ва устухонҳое ки онро барои давъ кардан бахусус дафъи чашм ё ҷалби фоидаҳо истифода мебаранд пас агар тумор аз ғайри ду ваҳй бошад ба мисли тилисми яҳудиҳо ҳайкалпарастон ситорапарастон фариштапарастон истифодабарандаҳои ҷин ва ба монанди инҳо ё аз бандҳо ресмонҳо ва ҳалқаҳои оҳанин ва ғайраҳо пас бешак овехтани инҳо ширк аст аммо агар аз қуръон ва ё аз номи сифоти алло таол бошад баъзе уламо онро манъ карданд ва баъд гуфтанд байни он чи аз қуръон аст ва ё ғайри он фарқ намегузоштанд ба хилофи руқяки ба он фарқ гузоштанд аз ҷумла онҳо абдулло ибни укайм уқба ибни омир ва абдулло ибни масъуд раиал анум ва ёронашон ба мисли асвад ва алқамаъ ва баъди онҳо ба мисли иброҳими нахаъӣ ва дигарон раҳимаҳулло албатта пешгирӣ кардани ин амали мамнӯъ махсусан дар ин замони мо бояд сахттар бошад зеро бештари саҳобагон ва тобеин ва уламои асри тиллоӣ ба он бадбинӣ доштанд ва имони онҳо дар қалбҳояшон аз кӯҳ дида бузургтар буд пас чӣ гуна бадбинӣ дар замони фитна авлодтар набошад чӣ тавре ки баъди онҳо бидъатҳои нав ба мисли руқя ба номи шайтонҳо ва ғайраҳо ки ба он бовар доранд ва паноҳ бурдан ба онҳо ва барояшон забт кардан ва аз онҳо дур кардани зарар ва ҷалбу хайрунекӣ инҳо ҳама соф ширк ҳастанд аз ҷумлаи макри онҳо инаст ки дар тумор аввал онҳо дуо сура ё басмала ё мисли ин чизҳо нависта зери он тилисмҳои шайтонии худро мегузоранд ки онро касе намефаҳмад магар онҳое ки онро мехонанд ва мефаҳманд ва бисёре аз мардум аз макри онҳо бехабаранд магар касоне ки алло таола онҳоро солим нигаҳ дошта бошад уламои лажнаи доима иттифоқ бар он ҳастанд ки гирифтани тумор ҳаром аст агар он аз ғайри қуръон бошад ва агар аз қуръон бошад пас ба он уламо ихтилоф карданд ки баъзеи онҳо ба он иҷозат доданд ва баъзеи дигар онро манъ карданд ва бо умуми ҳадисҳои воридшуда ба ин мавзӯъ қавли ман ин қавли роҷеъ аст алло таоло доност